Салом алейкум мардум. Имрӯза абзор дута телефона ҷанг медозем барои шумо. Телефони Redmi 13 ва телефони Redmi 12. Redmi 12 соли 2000 бромадаш 2023 ва Redmi 13 бошад 2024. Ва мо дар видеои пешина гуфтадем ки чи телефона абзор кадом телефона ба Redmi 13 ҷанг дозем. Шумо гуфтадем ки дар комментария Redmi 12 ва оз барои шумо Redmi 12 қати Redmi 13 ра ҷанг медозем. Пеша видео тамошо кардан дар видео якта лайк мемонем ва дар канал обуна шуда мемонем ва нархномаи телефонҳо бошад дар Telegram мешавад Riafon Москва ва барои закази телефонҳо бошад дар номерои рӯи экрандаги алоқа мебироед. Шумо дар подробный ҷавоб мета операторо ва дар инҷа бошад ма аналитика дидам. Бисёр подписчико видеои моро тамошо мекунанд, лайк намемонанд. Просто барои якта лайк монда дар видео чӣ кор намекунанд, хеле якта лайк меравад, просто видеои мо камтар то бирояд хубтарак мешавад. Ради амиқа видео кардан. Ва дар инҷа бошад ма мебинем телефони Redmi 13 дар магазини Riafon ҳастад. Дар наличка ҳастад памяти 8/28 ва 8/56, рангои кабуд, зард ва сиёҳ. ё бошад Redmi 13 108 мегапиксел камера дорад, ё расон бошад 2 мегапиксел ва фронтални камераш бошад 13 мегапиксел. ҷои заррагнакш Type-C ва ҷои колонка iPhone аст. Корпус пластмасса ва пишам бошад пластмасса. Иҷада бошад пай даст намемонад, глянси ну пай дасту қахшо наметобад. Ва пара бошад ҷои киштанак, ҷои пасту баланд карданак ва экранаш бошад амхе. Ина барои шумо бирон карда мондагем. ва ини бошад основной камераша. Основной камераш 108 мегапиксел 4x пеш меравад ва пештаракш бокуни озиб сейчас 6x 8x 10x пеш меравад. Вот ана е бошад фронтални камераш. мохтон баҳо метен ака бо айреали бинем ва фарқ мекунад да айруи камераш. чени пули худаш 100% кор мекунад. ва дадри коробкаш бошад процессораш бошад Mediatek Hello G 91 Ultra. процессор ози ягон телефона мондаги то камида мондаганаш ози соли 2024 ва иҷада бошад 5000 мАч батарейка. Вот процессор Mediatek Hello G 91 Ultra. И памяти 8/128 ва дар иҷа бошад как обычно Redmi by Xiaomi. ҷои симак барои симкартаҳои карданак. иҷа бошад чихоли прозрачни и документҳои нодаркории Redmi ҳеч ка намекунад. ана бошад чихоли прозрачниша. дар Redmi 12 ам ҳамихела оз мебинем ва дар иҷа бошад 33 ватта 20 зарядка. Короче ай Redmi 12 агар разница гирем айруи зарядмонак, ҷои камера ва айруи дизайн ва ҷои батарейка 4-5 фарқ мекунад. ай Redmi 12 ва процессор 5 чи фарқ мекунад. чем ай Redmi 12 ра Redmi 13 харидорӣ кунӣ бо хубтарак агар камтар арзонтар бигӣ точно Redmi 12 ра нормали телефон аст. ва дар иҷа бошад дидем оз барои шумо 33 ватта турбо зарядка карда нишон додам. ва иҷа бошад телефони Redmi 12 ра нишон метен. дар магазини Riafon аст. памяти 4/28, оперативкаш 4 ва 4/28 агар ранги сиёҳ ва 4/28 бошад ранги сериш аст. ва памятҳои 8/56 агар ҳам мешавад барои шумо сериясаткаша нишон додем. ва нархошон бошад нархҳои ҳозирашон памяти 4/28 агар 11500 рубл ва памяти 8/56 бошад 12990 рубл. ва дар иҷа бошад телефони Redmi 13 памяти 8/128 агар бошад 14990 рубл ва памяти 8/56 агар бошад 15990 рубл. метавонед заказ кунед дар номерои рӯи экрандагӣ. шумо дар оператор оперативни ҷавоб метавад. ана бошад 5000 мАч батарейка дорад, 5 мегапиксел камера ва 22.5 ватта 20 зарядка мешавад. дадри коробкаш 90 ГГц экранаш кор мекунад ва процессори бошад Mediatek Hello G 88 ва ай бошад 99 Ultra гуфтам. ва дар иран бошад как обычно Redmi by Xiaomi. дадри коробка иҷаш бошад симак барои симкартаҳои кардан ва чихоли ранги Redmi 13 прозрачный мешавад. ва ана бошад блоки 22.5 ватта. 22.5 ватта. ва ин буд обзори коробкаи телефон. ва иҷа бошад барои шумо ози якча гирон кунем. Вот телефони Redmi 12 экранаш кор мекунад. Вот ана бошад
основной камераш хтонбаҳоти нозиринам аз яркусша баланд кунам камтар шумода хушрӯ бутовад. Вот. Ана бошад основной камераш 5 мегапиксел, ана бошад 5x, ирам бошад 10x пеш меравад. Ана бошад фронтальни камераш. Фронтальни камерашам нормалӣ мегирад ирам. Ва дараҷа бошад бо чира проверка кунем дар шумо оперативка обновид. Ами телефонҳоро вақти харидорӣ мекунед лучи обновид кунед, хубтарак мешавад. Ва дараҷа ҷои зарядмаки рам Type-C агар ки шумо да телефонҳо дар кор бошад, метавонед дар номерои рӯи экрамдаги алоқа мебироед. Дар магазини мо бошад ҳама телефонҳо ба нархи арзон ва 1 сола гарантия дорад. Ва дараҷаи мо бошад Real Avia аст. Акай Ҳусейн билетҳои шуморо мегирад, мехарад. Просто дар номерои рӯи экрамдаги 925 371 0388 дар алоқа мебироед. Акай Ҳусейн ма дар билет биги бихарите. Тамом, буфорта онлайн, буфорта офлайн биё. Адреси мо бошад метро Буторская, выходи 4, торговый центр Зеленый, магазини Real Phone ва дараҷа бошад Real Avia. Тамом ба фикрам саломату хонаобод бошед.